қазияи боздошту муҳокимаи 7 хабарнигору блогери тоҷик аз нигарониҳое буд, ки дар ин нишаст садо дод. соли 2022 барои журналистони тоҷик як соли ниҳоят вазнин, пуртаҳаввулот ва нохушоянд буд. аз соли гузашта агар соли гузашта мо барои талафӣ ёфтани чанд ҳамкасбонамон аз бемории COVID-19 бо ҳасрат сухан гуфта бошем, имсолро бо зиндонӣ шудани 7 журналисти собиқ ва амалкунанда гусел мекунем. хонум Ализода гуфт, дар робита ба боздошти хабарнигорон ҳамроҳ бо дигар созмонҳои журналистӣ муроҷиатномае қабул карда буданд, вале он мушкилиҳоеро ба бор овард. шаҳр надод, ки ин муроҷиатнома чӣ гуна мушкилиҳоро ба миён гузошт. мутаассифона парвандаи ҳамаи ин журналистон зери муҳри махфӣ баррасӣ гашт. мо аз он парвандаҳо хеле кам ва ман гуфтам мумкин аст ки тамоман маълумот надорем. аммо аз 7.5 то 10 сол ҷазо гирифтани онҳоро ҷомеаи журналистӣ ва созмонҳои байналмилалӣ хеле сангин арзёбӣ мекунанд, ки шӯрои воситаҳои ахбори omma низ ба ин андеша ҳамроҳ аст. роҳ наёфтани рӯзноманигорон ба мурофиаҳои додгоҳии хабарнигорону блогерҳо ба назари мунаққиди расонаҳо Қироншоҳ Шарифзода шаффофияти қарорҳои додразҳоро зери савол мебарад. мутаассифона дар ин паси панҷара рафтани ҳамкасбои мо ман шахсан шарҳе намеёбам. чаро ки на танҳо ман, балки фикр мекунам шумо ҳам ҳангоми мурофиаҳо дар толор набудед. яъне дар толори мурофиаи журналист ҳузур надоштани журналистон ё журналистонро роҳ надодан ё намояндагони ҷомеаи маданиро роҳ надодан аллакай қарори судро зери суол мебарад. дар ним сол дар Тоҷикистон 7 хабарнигору блогер дастгир ва то ин дам 4 нафар аз 7 то 10 сол зиндонӣ шуданд. мақомот ҳукмҳоро шаҳр намедиҳад. созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Кумитаи дифоъ аз хабарнигорон ва Созмони амнияту ҳамкории Аврупо ҳукмҳоро зарба ба озодии баён дар Тоҷикистон номида хоҳони раҳоҳии хабарнигорон шуданд.